салому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаи саломатии хубай тамошобино борои турецки омадагай беҳад хушрӯ. Ҳам платья ҳастай, ҳам тройка ва ҳам двойкаи фасон аллакай баҳорона. Материалошон бештараш органзаяй. Марҳамат барои ид метавонен аз ҳозира омада харидорӣ кунен. Беҳад фасонак. Ино чандан двойка? Юбка двойка 600 сомон. Юбка двойка духтарако 600 сомон. Ёдовар мешавем ин навор аз бозори Корвонай, тарафи Тилобозор, 7 дарвоза, 3 қатор. Нуқтаи савдои Зарин. Мана духтарако биёен беҳад платьёи фасон овардагиай. Ҳозир нишон метам. Мана юбка двойка то 48 турки, яъне то 56 хмон, 54-56 хидмона ҳастай размер ба ҳазур пайдо мекунед. Диден расветкошон фасонак, материалошон ҳам ҳеҷ намешава, шушта мепишен. Духтарако агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯошон ҳам саб сафедай пластмаси баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейский кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ҳамин компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунен, шумо да миёран метиҳанд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захмо ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чиз дига, ин хоҳари ма дар ҳамин компания кор мекунад. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар ин ҷа ҳар моҳ шумо харид намекунен, балотон намесӯза. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ҳамин хоҳарака ҳозир ман мепартом, бинанда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавен. Ина бинед, ҳамин хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27 000 рублай. Дар 2 ҳафта, дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат навитаро беҳад хушрӯанд. Баъд ин платьяша бинен. Ана платья 450 сомон. Материалаш органза. Размераш чӣ хелайра? Размерашон 38-48 турки. 38-48 турецки. Ана диден ишам хел. Ин моделиш дига хебда. Ин ранг нарх чандай? Ана ин моделиш 500 сомон. Аз инам расветка дорена. Шумо нависен ира бинен хушрӯгиша. Духтарако шумо нависен, шумо бо шумо да сурат мепартоянд. Мана ҳамаи ҳамино куртои фасон барои шумо духтарако дар нуқтаи савдои Зарин овардагиянд. Метавонен омада ай пеш бинен. Хушмана ино ина размеро ҳаст. хоҳен беримен мепӯшен, хоҳен римендор мепӯшен. Фарқ надора, ҳамаш хушрӯ меистада. Моделои хушрӯ. Ана баъд анаи моделора диден? Куртои фасон шифонай турецки чандай нархаш ёра? 550 сомон духтарако. Фасониша диден? Турецки вечерни нарядо. Мана ана ба иш хушрӯ духтаро. Мана ин размеро чӣ боша? Размеро 38-48 турки. Аз 38 то 48 турецки будай. Материалаш органза духтарако. Нархш чандай? Нархи ин моделош 550. 550 сомон хушрӯгиша диден? Иноро аз 1000 боло мефурӯшанд. Лекин нуқтаи савдо биёен, анам моделои фасона бигирен духтаро арзон. И чанд сумай? 350-300. Ана 350-300 да метиан турецки. Ана баъд бо ҳасиҷада дига модело. Турецки инаминамидош 300 сомон. Ана и кабтакам бинед чӣ хушрӯакай? 300 сомон духтарако. Ана инчунин ана моделора бинен. Ина материалашо 600 сомон. Мана сабукак ино 600 сомона. Моделиш беҳад фасон. Ана иша бо бинен духтаро, куртаи хушрӯ. И чандай? Ино 600 сомон. Ино 600 сомон. Тоза туркиян духтаро. Мана расветкоша бинен. Хоҳед ремишокдор, хоҳед беримент. ҳамхе свободнаи хушрӯ меиста. Мана расветкошам беҳтарин расветко овардагиян.
метавонен ба ҳазур интихоб кунен. Ана баъдан бу двойка. И двойка чанд? Ина 280 сомон. Ина моделошон арзон шидан 220 сомони шидан. 280 будан пеш лапшан. Айнаш арганзан 280. Духтаро, лапша 200 чанд 20? 220 сомон шид лапшо. Анай арганзои новинка бошад 280 сомон. Хушруги шабинен. Алакай бори баҳорона. Мана двойкаи хушрубои шабинен. Чихе хушручай. Мана шаймон намешавен нархшам. Беҳтарин нархай 280 сомон двойка. Ана баъдан духтарако инай куртапочора бинен. Чанд та расветка омада, ина сангчадор. Касе ки ҳам хеле нарядом мехоҳам. Мана дубайский фасона материалои мраморда задагиан. Нархшон чандай? 200 сомон. Марҳамат, размераш чӣ хелай? Ай 46 то 52 размер ҳастай. Мана куртапоча ба ҳазур метавонед тамошо карда интихоб кунен. Нависен шона доставкаам дорам, бо чизе намефаҳмен. Нависен сурат мепартоянд. Бинен чӣ хел двойкаи хушрӯ. 180 ана ин моделош бошад 180 сомон. Иношам моделои фасон. Размерои ино чӣ хеланд? Размерашон 46-52. Иношам ами аз 46 то 52 размер дорад духтарако. Ана баъд бо двойкаи хушрӯ. Ино чанданд? Ино 180 сомон, 150 скидка кардем. Ина 180 150 сомони аксия кардагиан, пешниҳод кардагиан. Беҳад хушрӯчая нози ай пешам нишон метем яктиша. Чанд та расветка дора? Марҳамат. Мана то 60 размер мешава. Ба ҳазур духтаро метавонен дархост кунен. Аксияи беҳтарин шидагия 150 сомон. Мана бинен чӣ хел бисёрай рангакош. Фасонай бу рангушон ҳамаш. Тамошобино плашои туркӣ. Нигоҳ кунен чанд та модел омадагиай. Нархошон чӣ хелай? Нархошон 300 сомон. Ина тамошобино аз 250 сомон шумо плаши туркӣ метавонен харидорӣ кунен. 250 300 бо 350 ҳам хелая. Ина ин моделоша бобинен чӣ хел хушрӯчан. Иё чанданд? Ин моделошон шиша вайсан нигилдоро 350, скромни моделомо 320. Мана диден? Кожаный 380 кожаҳай. Мана пешакош кадамиш варадникаш кожаниай 380 сомон, нигиндоро 350 сомон, а бенигинам хе скромни моделшон 320 сомон. Ана баъд флашои дароз доранд. Бинен? Ино? Мана турецкия 350 сомон. Мана иноша бинен духтарако. То 48 турецкира будай метавонен бинен. Ана баъдан бо ҳастай аз анаи модело. Инош чанда? Итараф. Инош 320 сомон. И тараф бошад духтарако 320 сомони. Интихоб хеле бисёрай. Бо биёен хитон. Ана баъд бо лопшои фасон овардан. Ина иёра бинен. Чӣ хел хушрӯ. Нарасидан бо бори навда омадан. Мана касе ки размер наёфт ё омадан наёфтаму ранги мехостагиша бори новинка омадагиай биёен. Чанди ё? Беостинош 300 сомон, остиндорош 350. Мана беостинакош 300 сомон, остиндорош 350 сомон. Размерашон чӣ хел мерава иёра? Размерашон ай 46 то 56. Ай 46 то 56 размер ҳаст духтарако. Ба ҳазур метавонен ки омада ай пеш бо бинен ё ки нависен шуна шумода сурат партен фасонакан. Мана беҳад хушрӯан ай пеш материалошам фасоншонам хушрӯ ай пеш биёен духтаро. Ана духтарако кожанкои калта гуфта буден ҳастай ё чанди? 150. 150 сомони фасонакан. Бинен чӣ хел хушрӯ. Мана чанд стил будай? Иш чанда? Инеш матри кожа 150 ҳама скидка шуд. Мана ҳамаи ҳамёда акция рафтистай духтарако. ҳозир сезони амино омадалакай метавонен дархост кунен ё ки биёен ай пеш бинен 150 сомони ҳамаш. ҷа модел бисёрай аҳамиятен ҳамаш ҳархела моделай. Мана рангошонам размероям аст. И дарозош чанда? Инеш як дона моли Турция 180 сомон. 180 сомон турецки, лекин як дона мондагиай духтаро. Ана иша бинен 220 сомон. 220 сомон. Ишам Туркия. Мана нигоҳ кунен. Ина сафедам ҳастай 220 сомон. Беҳад арзони нақс кардагиан. Скидка кати шумо бо нархи дастрас метавонен харидорӣ кунен. Ёдовар мешавем ки ин навори имрӯзаи мо аз бозори Корвон бо духтаро тарафи Тилобозор. Мана духтарако ҷетам бор ҳаст оз нишон метем. 180 сомон двойка. ҳафтум дарвоза сеюм қатор. Ина двойкошон 180 сомони. Мана Бангладеш 200 сомон.
санчадор 200 сомон. Ана вай модел боша 180. Ана ёша бинен 180. Ана ин моделерам 180 додестян. Марама духтарако ин моделиш бо новинка. Ичан 180 сомон ҳамроҳи брюкшай. Диден? Ана ин моделам 180 сомон. Бинен сета расветкаи брюкшкатяй. То размери 60 мешава. Ана спорт стилои хушрӯ дорам брукошон катян. И ҳам юбкадор буда, и ҳам брукдор. Диден 120 сомон кадаган духтарако беҳтарин нарх марамад нависен шуна. Ай туничкои турки чи? Ҳоз духтарако турецки туничкорам нишон метем. Ё чанд сомон? 250 сомон. Мана марҳамат. Беҳад хушрӯван. Мана туничкаи холиян. Агар хоҳен брючкаи ҷудогона метавонен харидорӣ кунен. Ина туничкаҳо хичон 250 сомон. Ино 350 400 будан. Ҳози аксияда 250 сомон шудагай. Пад намезананд духтарако. Ба ҳазур метавонен ки харидорӣ кунен. материалошон двухниткаҳои оригинали Туркияй. Мана бинен чихе интихоб бисёрай. Мана марячкаям ҳам балшмерка дора, ҳам маламерка. Нархи балшмерка ва маламерка ягая. Ҳамаш ҳами 250 сомонӣ. Марамад духтарако касе ки туника мекоф биёен ҳастай. Анаи туникаҳои туркӣ жатка буда. Ё чандан? 250 сомон балшмеркаян. Диден чихе хушрӯ. Чанд моделай ҳамаи ҳамино 250 сомонӣ. Марамад духтарако хушрӯчаян брукати ба ҳазур мепӯшен. Беҳад моделакои фасонай. Касе ҷинси туркӣ пурсида буд, ина биёен дар анами нуқтаи савдои зарин ҳастай ба ҳазур омада интихоб кунен. Ё чандан? 350 сомон турецки. Мана ё ҳеҷ чӣ намешаван. хитон медонен ки качествои туркӣ чӣ қадр хушрӯвай. Мана диден тамошобино инаи моделҳои кардиган. Ё чандан? 300-350 сомон. Мана диден чихе бо моделҳои фасон. Аҷоибот.